салом арз мекунам ба ҳамаи дӯстони хубам ки ҳамарӯза барномаи сархати рӯйдотҳоро мунтазир мешавед дар дақиқаҳои наздик аз он мегӯем ки соли ҷорӣ тоҷикистон аз фурӯши барқ ба хориҷа беш аз 5 мллион доллар фоида гирифтааст ихроҷи даҳ ҳазо муҳоҷир аз русия дар ду соли ахир президенти амрико аз чин талаб дорад ки ба дастгирии русия хотима бахшад як сокини душанбе духтарони танфурӯшро тариқи вотсап ба муштариён пешниҳод мекардааст бо мавзӯи ахбор низ шуморо ошно мекунем мансабдорони украинӣ мегӯянд рӯзи 7бд март наздики чорҳазор нафар тавассути каридор ва ё гузаргоҳҳои амниятӣ аз шаҳрҳои украина берун бароварда шуданд дар оғози ҳафтаи чоруми таҷовузи русия ба хоки украина муовини сарвазири ин кишвар ирина виришук гуфт ки дирӯз дуҳазор нафар аз шаҳри муосирашудаи мариупол хориҷ шуданд ва гурӯҳҳои наҷот аз бинои театри бомбабороншудаи ин шаҳр афроди зиндамондаро берун кашиданд қабл аз бомбаборон садҳо нафар дар ин театр панаҳ бурдабуд ин дар ҳолест ки мақомоти русия мегӯянд мардуми осоиштаро ҳадаф қарор намедиҳанд имрӯз президенти амрико ҷо байден бо раҳбари чин сиҷинпинг суҳбати телефонӣ хоҳад дошт ба гуфтаи қасри сафед амрико аз чин талаб хоҳад кард ки аз пуштибонии русия даст кашад сухтори бинои баландошёнаи истиқоматӣ дар шаҳри хуҷанд ки аввали ҳафтаи ҷорӣ ба амал омад мазкунони беш аз даҳ хонаро дар кӯча гузошт чандин манзили дигар низ қисман зарар диданд бошандагони ин бино аз мақомот талаб доранд ки сабаби оташсузиро муайян карда барои бартараф намудани оқибатҳои он кӯмак расонанд ҷузъиётро се соат баъд дар барномаи ахбор мунтазир бошед салом агар хату хабар мехоҳед мо дорем навиди бомдоди сархати хабарҳо ахборититон а ҷаон гуоало чӣ мегузарад ва чаро донистан фаҳмидан аст замима ё апи моро бигиред дар ду моҳи аввали соли ҷорӣ тоҷикистон аз интиқоли нирӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя беш аз 5 миллион доллар фоида ба даст овардааст маблағи мазкур нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8 мллион доллар камтар мебошад дар айни замон дар ин давра дар ҷумҳури беш аз с7 мллард клват соат нирӯи барқ истеҳсол шудааст ки дар қиёс бо соли б021 ҳудуди д фоиз зиёд аст вале бо ин ҳам аксарияти сокинони манотиқи гуногуни тоҷикистон аз камбуди барқ ранҷ кашида дар як шабонарӯз ҳамагӣ чанд соат бо гармиву рушноӣ таъмин мебошанд мардум мегӯянд дар ҳоле ки онҳо барқро бо маҳдудият мегиранд фурӯши он ба афғонистону кишварҳои диари ҳамсоя ҳамчунон идома дорад тибқи мушоҳидаҳои сокинон сутуни парчами миллӣ дар ноҳияи муминобод ки ҳамагӣ чанд моҳи пеш ва бо ҳузури президент боз шуда буд қатъ шудааст ва эҳтимол дорад фурӯ равад ҳамчунин сафолакҳову деворҳои майдони парчам аллакай рӯ ба харобӣ оварданд инбори аввал нест ки мақомоти маҳаллӣ дар остонаи сафари раиси ҷумҳур ба минтақа тарҳоро зуду саросимавор иҷро мекунанд вале баъд аз гусели президент чунин маконҳо валангор мешаванд дар ҳоле ки ин бинову иншоот бо пули буҷа сохта мешаванд кӣ бояд барои ин кӯтоҳӣ ҷавоб бидиҳад ин мавзӯ дар барномаи ахбори озодӣ бинандагони азиз пешниҳоди шумо мегардад вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз боздошти ҷавондухтаре хабар медиҳад ки ба даллагӣ муттаҳам мешавад ба қавли манбаъ ин сокини бсесолаи шаҳри душанбе тӯли ду соли ахир барои танфурӯшии ҷавондухтаронро ба мизоҷон баривази азс то 500 доллар пешниҳод мекардааст ин ниҳод меафзояд дастгиршуда тариқи вотсап акси духтаронро ба мардон раво намуда баъди ба корти бонки интиқол ёфтани пул аз ҷониби муштариён духтаронро барои ҳамхобагӣ дар иртибот қарор медод ҳоло гумонбар дар ҳабси пешакӣ буда нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст назари ӯ ва ё вакили дифоияш дастрас нест бештар кумитаи кор бо занон ва оилаи тоҷикистон пешниҳод карда буд ки дар баробари занони танфурӯш барои мардони муштарии онҳо ҳам ҷазои сахт дар назар гирифта шавад дӯстони азиз шумо дар бораи муъҷозоти мардон чӣ фикр доред зери ин навор бароямон нависед дар давоми ду соли ахир аз русия беш аз 59ӯ ҳазор шаҳрвандони хориҷӣ ихроҷ шуданд аксарияти депортшудагон аз ҷумлаи онҳое буданд ки қонунгузории муҳоҷирати ин кишварро вайрон карданд ва ҳам собиқ зиндониёне мебошанд ки баъди адои ҷазо ба озодӣ баромаданд вазорати корҳои дохилии русия мегӯяд ихроҷи ин миқдор шаҳрвандони хориҷӣ дар солҳои 2020 2021 дар ҳолест ки дар ин муддат имтиёзҳои вобаста ба пандемия ҷорӣ шуда имкони депорти муҳоҷирон маҳдудгар ده بود در این نهاد افزودند از ماه مارس سال 2020 تا امروز در روسیه بیش از 8 میلیون شهروند خارجی اجازه نامه گرفته زیاده از یک میلیون توانستند بود و بوش خود را رو در روسیه قانونی کنند дар марзи вилояти аримбурги русия бо қазоқистон як мошини боркаши мерседес ки ба тоҷикистон ҳашт мошин интиқол медод чаппа шудааст ронандаи чилсолаи тоҷик гуфтааст бинобар барфи зиёд аз идораи мошинаш набаромада ба садама дучор гардид ӯро дар ин сафар як шарики дигараш ҳамроҳӣ мекард кормандони пулиси оринбург техникаи махсусро ба ҷои ҳодиса даъват карда мошини боркаш ва мошинҳои аз дохили он ба даруни тӯдаи барф чаппашударо ба рои чор чархашон рост карданд درباره اوسیب دیدن و یا ندیدن این موشین ها چیزی گفتن نشده است. акнун бароятон дар бораи қурби асори хориҷӣ дар тоҷикистон иттилоъ медиҳам имрӯз 8 март бонки милли ҳазор рубли русиро 22 сомониву 30 дирам нишон додааст дирӯз бонкҳои тиҷоратӣ барои чанд соат ҳазор рублро аз 33 то 35 сомонӣ пешниҳод карда буданд вале дар нимаи рӯз боз то даҳ сомонӣ поин омад имрӯз қурби доллар 12 сомониву н6 дирам мебошад евро 4 сомонивус2 дирамро ташкил медиҳад дустони хубам ман шуморо бо соати 17д бо вақти душанбе ва п бо вақти маскав дар барномаи ахбор ҳамроҳӣ хоҳам кард бо умеди дидори навбатӣ